дуруд имрӯз барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро аз хабарҳои ҷолибтарини фазои футбол оғоз мекунем. Фирдавси хурсандам, рафтем. чанд рӯз қабл аз ҷониби Барселона хабаре паҳн шуд ки мухлисони дастаро андӯҳгин сохт. маълум шуд ки Усмон Дембеле ки бозингари ноӯҳдабаро ном гирифтааст, то охири мавсим ба табобат машғул мешавад. аз моҳи ноябри соли гузашта футболбози фаронсавӣ баъд аз ҷароҳат барқарор мешуд, аммо дар тамрин дубора мушакҳои пояш маҷрӯҳ шуду боз ба кӯмаки табибон ниёз пайдо кард. рӯзи 11 феврал табибон дар Финляндия ӯро ҷарроҳӣ карданд ва муҳлати барқароршавӣ на камтар аз 6 моҳро дар бар мегирад ки Дембеле наметавонад дар ҷоми Аврупо 2020 ширкат варзад. трансфери Усмон бадтарин гузариш дар таърихи футбол ном бурда мешавад. 4 омил гуфтаҳои болоро тақвият медиҳад. футболбози шишагин Дембеле қариб ки бозӣ намекунад. ҳамлагари ҷавони фаронсавӣ дар Барселона аз моҳи августи соли 2017 бозӣ мекунад. дар ин муддат бо сабаби латбардорӣ 322 рӯз ва 61 бозиро аз даст дод. ҳамчунин бесабаб тақрибан 182 рӯзи дигар ё худ дар 19 авохирӣ ба майдон набаромадааст. аз замоне ки Барселона омад, қариб ки аксари вақти худро ба табобат сипарӣ мекунад. дар Барселона 3 маротиба аст ки ӯ бо мушкилоти пайвандҳо дар мушак ҷарроҳӣ карда мешавад. 2 маротибаи дигар бо иллати ҷағиши мушакҳо ва даҳҳо мушкилоти дигар ӯро азият медиҳанд. дар маҷмӯъ ӯ бо пиравани нилунориҳо 74 бозӣ гузаронидаасту тамом. ин омор раҳбарияти дастаи Борусия Дортмундро дар ғазаб овардааст. медонед барои чӣ? ба иттилои АС агар ӯ дар Барселона 75 бозӣ мегузаронид, пас каталониҳо бояд ба клуби олмонӣ боз 5 миллион еврои дигар мукофот медоданд. акнун дар ин мавсим дортмундиҳо наметавонанд маблағи худро соҳиб шаванд. Дембеле хислат ва интизоми хуб надорад. дар Испания Дембеле на танҳо бо себардориҳояш маъруф аст, балки дар хулқу хислати ӯ ноҷуриҳову сабукфикрӣ ва норасоии касбият ба назар расидааст. ҳамлагари фаронсавӣ ҳамеша ба тамринот дер мемонад, бештар ба бозиҳои видеоӣ машғул мешаваду бетаваҷҷӯҳӣ нисбати кор зоҳир мекунад ва хоҳиши омӯзиши забони испаниро надорад ки ҳамеша аз ҷониби клуби каталонӣ огоҳӣ мегирад. Усмон боре тамоми шабро бо бозии компютерӣ сипарӣ намуд ва субҳ дар хоб монду ба тамрин нарафт. ба хотири рӯйпӯш намудани ҳолат хабар дод ки ӯ бемор аст. табиби даста ба манзили ӯ омад ва ҳама сираш ошкор шуд. Дембеле фастфудро дӯст медорад. бо мақсади ба низом даровардан Барса барои футболбоз аст сарошпас интихоб кард, аммо футболбоз ӯро аз кор ронд. тирамоҳи соли 2018 Дембелеро ба суд доданд. соҳиби манзиле ки ӯ замони футболбози Борусия буданаш дар Дортмунд ба иҷора гирифта буд, барои вайрону валангор кардани ашёҳои хонааш ба суд шикоят бурд. Усмон аз худ осори харошидагию шикастани ашёҳо ва валангории дару тирезаҳо ҳамчунин партовҳои зиёдро боқӣ гузоштааст. ҳамчунин футболбоз на танҳо маблағи иҷораро пардохт накард, балки калиди манзилро ба соҳибаш бозпас нагардонидааст. аз сабабе ки Дембеле то ба ҳол забони испаниро наомӯхтааст, ӯ ба ҷуз аз ҳамватанони худ Юмтити, Лангле ва Гризман дигар бо касе гап намезанад. иштибоҳи Дембеле Барселонаро аз финали Лигаи Чемпионҳо маҳрум сохт. дар мавсими солҳои 2018-2019 Барса имкони хуби баромадан ба Лигаи Чемпионҳоро дошт. дар бозии аввали даври нимниҳоӣ каталониҳо бо Ливерпул бозӣ намуданд ва бо ҳисоби 3-0 пешсаф буданд. дар охири рақобат Дембеле имкон дошт ки ҳисобро боз ҳам бештар кунад, аммо дар ҳолати 1-1 тӯбро ба дарвозаи дастаи клуб задан натавонист. тавре ки медонед дар бозии ҷавобӣ бошад Ливерпул каталониҳоро дар хонаашон торумор кард. агар дар дидори аввал Дембеле гол мезад, шояд Барса ба финал мебаромад. Барселона барои Дембеле 125 миллион евро пардохт кард. ба иттилои трансфермаркет ҳамлавари шишагинро ба ҷуз аз маблағҳои мукофотӣ Барселона 125 миллион евро харидорӣ кард. ин трансфер дар таърихи нилунориҳо дуюмин гузариши қиматбоҳ ва дар ҷаҳон мақоми панҷумро ишғол мекунад. аз Усмон маблағи бештар танҳо бо Каутиньо, Фелиш, Мбаппе ва Неймар пардохт карда шудааст. дар маҷмӯъ ҳамлавари фаронсавӣ дар Барса 19 гол зада 17 партофта головар анҷом додааст. ҳар як ҳаракати натиҷабахши ӯ барои дастаи испанӣ 3,5 миллион евро арзиш дорад. директори генералии дастаи Леганес Мартин Артеги дар мавриди гузариши ҳамлагари тим Мартин Брайтвайт ба Барселона чунин изҳори ақида кард: мо гумон дорем ки қоидаҳои беадолатона амал мекунанд ки аз он Барселона сӯистифода кард ва ҷабрдида Леганес шуд. мо коре карда натавонистем, чунки Барселона ҳама корро аллакай анҷом дода буд. мо мехоҳем ки суханамон ба гӯши ҳамагон расад. онҳо ба мо зарари калон ва ҷиддӣ расониданд. мо тасаввур карда наметавонем ки як ҳамлагар лад мебардораду ба муҳлати тӯлонӣ
бозӣ канор меравад. имкони бартараф кардани проблемаро тавассути зарар расонидан ба дастаи дигар ҳал мекунанд. ин ҳам дар ҳоле аст ки ба барселона иҷозаи ҷалби ҳамлагар дода шуд, аммо ба леганес не. пас мо бояд мавсимро бидуни ҳамлагар анҷом диҳем, иқрор шудааст Артеги. ёдовар мешавем ки ба барселона иҷоза доданд ки дар вақти пӯшида будани бозори трансферӣ аз сабаби ҷароҳат бардоштани Луис Суарес ва Усмон Дембеле ҳамлагар бихаранд. як бозии дӯстонаи тими ҷавонони Тоҷикистон сабаб шуд ки мураббиёни Спартак-2 шаҳри Москав футболбози тоҷикро ба ҳайати худ даъват намоянд. Ислом Зоиров пас аз бозии санҷишии тадорукотии тими ҷавонони то 19-солаи кишвар бо Спартак-2 ки 17 феврал сурат гирифту дар он хетрик кард, барои санҷиш ба ин даста даъват шуд. Дастаи Спартак-2 тайёриҳои худро ҷиҳати ширкат дар марҳилаи дуюми чемпионати Лигаи футболи миллии Россия, яъне Лигаи якум дар Туркия идома дода истодааст. Сармураббии ин даста Роман Пилипчук мебошад ки як муддат дар ситоди мураббиёни тими миллии Тоҷикистон фаъолият дошт. дар сурати бо муваффақият гузаштан аз санҷиш, Зоиров бо ин даста қарордоди ҳамкорӣ ба имзо мерасонад. Лео Месси вазъи дастаи Реалро ташвишовар арзёбӣ кард. Лионел Месси капитани дастаи Барселона таъсири рафтани Роналдуро дар бозии Реал бад хонд. баъди рафтани Роналду Реал шумораи зиёди голҳоро аз даст дод ва ин ногузир буд. фоидаи Криштиану ба тим хеле зиёд ба назар мерасид ки чуноне болотар гуфтам, онро ба таври зарурӣ қадр намекарданд. ин даста футболбозони моҳир дорад, вале худи Роналду дар як мавсим 50 гол мезад, гуфт дар як мусоҳибааш футболбози 32-солаи аргентинӣ. Роналду ба Ювентус тобистони соли 2018 гузашта дар ин мавсим 20 гол зад. Вирҷил ван Дайк хеле кам танқид мешавад, вале ҳоло вақти интиқоди ӯ ҳам фаро расидааст. собиқ футболбози тими миллии Нидерландҳо Руд Гулит баъди анҷоми вохӯрии аввали даври якашниҳои Лигаи Қаҳрамонҳо муқобили дастаи Атлетико ҳамватанаш Вирҷил ван Дайкро зери интиқод қарор дод. Ван Дайк дар ин дидор бисёр бад бозӣ кард. ӯ ба ҳарифон зарбаи кунҷӣ овард ва дар ин вазъият ҳаракати ноҷо намуд. барои дастаи Атлетико бахт омад кард ки зуд гол заданд. ба ҳама ин нигоҳ накарда футболбозони Ливерпул хуб медонанд ки дар Энфилд голҳои бисёр мезананд, гуфт Гулити 57-сола дар мусоҳибааш. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.